писаре бо падараш аз миёни кӯҳҳо мегузашт. ногаҳон пӯи писарак ба санге бархӯрд ва ба замин афтод. оҳу воҳ гуфта фарёд кашид. дарҳол садое аз кӯҳ шунид, ки он низ оҳу воҳ мегуфт. писарак бо кунҷковӣ фарёд зад: ту кистӣ? аммо посух боз ҳамон буд, ки мегуфт: ту кистӣ? ин моҷаро ӯро асабонӣ карда боз фарёд зада гуфт: эй тарсончак! посухи кӯ ҳамчунин буд: эй тарсончак! писарак, ки бисёр дар тааҷҷуб афтода буд, ба падараш нигоҳ карду гуфт: падарҷон, чӣ иттифоқе аст инҷо? падар лабханде заду фарёд кард: офарин ба ту! кӯҳ садо дод: офарин ба ту! падар боз фарёд зада гуфт: ту беҳтаринӣ! посухи кӯҳ ҳам ҷуз ин набуд, ки гуфт: ту беҳтаринӣ! писараки дар тааҷҷуб афтода ҳанӯз ҳам нафаҳмида буд, ки инҷо чӣ хабар аст. падар ин иттифоқро барояш ин гуна тавзеҳ намуд: мардум ин падидаро садои кӯҳ мегӯянд, аммо дар ҳақиқат ин зиндагӣ аст. зиндагӣ ҳар чиро бидиҳӣ ба ту бармегардонад. зиндагӣ оинаи аъмоли корҳои нек ва бади туст. агар ишқи бештаре мехоҳӣ, ишқи бештаре бидеҳ. агар меҳрубонии бештар мехоҳӣ, бештар меҳрубон бош. агар эҳтиром ва бузургӣ мехоҳӣ, инро дарк кун ва эҳтиром бигзор. агар мехоҳӣ мардум нисбати ту муаддаб бошанд, адаб дошта бош. зиндагӣ ҳар чиро ки ба ӯ бидиҳӣ, ба ту бармегардонад. ба ҳар кас хубӣ кунӣ, дар ҳаққи ту хубӣ хоҳад шуд. ба ҳар касе бадӣ кунӣ, ба ту бадӣ хоҳад омад. зиндагии ту ҳосили як тасодуф нест, балки оинае ҳаст, ки инъикоси корҳои худатро ба ту бармегардонад.